салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 4 октябри соли 2025 қарор дорем дар боғи ман ноҳияи варзоб деҳаи чорбоғ. дарахте ки ман истодагиам ин гелос мебошад ва кадоми наворои моро тамошо кардаги ҳисоб бошад, ман соли 2024 шинондаги будам ҳамин гелосро. 24 25 24 як сол, 25 дуюм сол. Мана дар дуюм сол бинед қадаш чӣ қадар шуд. Сабаби ин чи аст? Сабаби ин обу озуқаву нигоҳдорию меҳру муҳаббат аст. ҳозир ҳисоб мекунем. ман шинонда аз ҳамин ҷо буридам, наздиктар биё. шинонда аз ҳамин ҷо буридам 2024 ва моҳи то моҳи май охира анам қадар як баҷави ина иҷодам ҳам хел иҷодам хел 4 навда додагӣ буд. Мана 4 та 1 2 3 4 бо инҷо буридем. мана ҷои буридагиш маълум. мана бинед аз ин ҷо мо буридам соли аллакай 2025 ҳамин баҳор 2025 буридем. моҳи мая охираш дар ёдтон бошад бо аллакай 1 2 3 4 5 6 7 8 та навда додагӣ буд ва боз бо 15 сантиметр мана бинед монда бо буридам. ана инҷа аз инҷа ана бо буридем ва боз навда дод то ҳозир як мана ин навдаҳои ҳозир додагиаш дидед чӣ хел навдаи бисёр дод. ин тарзи буришро буриши гиҷибӣ мегӯянд. гиҷибӣ ҳамин хел як 20 та рафтагӣ аст. ин такпайвандаш всл2 аст. ман боз ванавай нишон диҳам. ванавай такпайванд ванавай гелосое ки ман онҷа пайванд кардам. мана ино ҳамаш гелос аст, барои фурӯш аст. гелосҳои пеши ҷаҳон аст. ин кадом хараш ҷиқидаст коркуно. ин гелосҳои пеши ҷаҳон аст ки ман аллакай пайванд кардам. ман амҷа пайвандаш аст. аллакай мо аз соли дига ба фурӯш мебурорем. ва биёем боз сари мақсад инҷа. моҳи май буридам. аз моҳи мая охираш бинед чанд қатарӣ шуд. бо ҳар якташ аз 2 метр баланд шуд. ва бинед ки 24 шинондагии ман 25 мана 26 гулхона дорад. анина гулхона мегӯянд. анинҷа гулхона мегӯянд. анино худо хоҳад ин дарахт нави лапинс аст. гелоси лапинс аст ва мебандад имсол худо хоҳад насиб бошад ба шумо ман нишон медиҳам. аллакай 20 та навда зиёд дорад. ман дигар ина намебурам ва бурамам агар болоакша агар бурам агар баҳор мумкин соли оянда яъне 26 сол ана ҳамин ҷойҳо ҳама ҳамин гулхона мешад худо хоҳад ва ҳамин муҳра боре ҳам хел мебандад ҳамин хел ана ҳамин ҷо ва худо хоҳад насиб бошад он вақт ман ба шумо нишон медиҳам чӣ хел ҳамин гелоси лапинс муҳра бори баст ҳамин хел ва ҳама аз паси ниҳоли ман аз ҳамин ниҳол те гуфта ба ман муроҷиат мекунанд. ана ҳамдиёрони азиз агар моҳи ноябртар шавад оли камтар дигар бозам кунед мешавад. ин баргҳо аллакай кор намекунанд. кадом ниҳоле ки навниҳол аст манам хел тоза кунед агар тезтар инҷаш чӯб мешавад ба зимистон тайёрӣ настар мебинад. мана ин буриши дар 2 сол бо тарзи буриши дуруст бо тарзи додани озуқа ва оби дуруст ман ҳамин гелосро то ҳамин дараҷа оварда расонидам ки соли 2027 худо хоҳад аз ҳар якта ин 1 килогӣ гелос мегирем аз ҳамин ҷоҳо. ана ҳамин навдачакҳое ки бар кардаги буданд. ана ҳамин буғумчаакҳо ин буғумчаакҳо ба ана ин буғум мубаддал мегарданд. инҷа биё себарга мешаванд. ина бинед мана ин буғуми гулхонадор. инаҳа дар як буғум 3-4 баргаст ку дар як чашмак ин аллакай гулхона мегӯянд. ина ин гелос метиҳад. кадомаш як баргаст фарқияти гулхона ва фарқияти бегул аз ҳамин иборат аст ки вақте ки гул намешавад манам хади як барг мекунад. дидед як барг мана ин як барг вақте ки мебинед ки мана хади дар як чашмак 3 барг аст ин аллакай гулхона омодаи гулхона аст ва гул метиҳад. ана ин ва худо хоҳад гелос ҳам метиҳад. гелоси лапис худ гардолудкунанда аст. ба ин гардолудкунанда дар кор нест. ин ниҳоят бисёр мебандад. инҷа скина аст, лапинс аст, свит ариана, свит харт бисёр як 15 намуд гелос аст. инҷо худо хоҳад баъд аз 3-4 сол як намуд худо хоҳад насиб бошад. гелосҳои ба шумо нишон медиҳам ки шумо ҳаматон аз ҳамин гелосҳо худо хоҳад харидори ҳамин гелосҳо ошиқи ҳамин гелосҳо мешавед. ана ҳамдиёрони азиз ин буд як намуд буриши ман
باز بینید که علاکه من بخش رو من نرم کردیم علفایش رو گرفته پوبل کردیم و خدا خواهد ما دیکه رو بخیین 400 پارو پرتوفته 1.5 کیلو 2 کیلو امافوس یا سوپر فسفات پرتوفته پوبل کرده برای بهار ما این رو تیاری کرده میمونیم و بهار بینید که چقدر این نشونامای زور میکند. این آب همین سال آب قریب که در باغ من نبودم، من آب رو دیر برو وردم، یک مرتبه آب برو وردم آب نبر اومد، دوی مرتبه آب وردم و این با آب خریده من قدر کردم. در یک هفته 4000 سومون ده آب بخریدیم. ببینید چقدر وقتی که شما نگاهبین خوب میکنید، وقتی که شما آب آذوقه خوب میتید، چقدر نهال نغز میشود. نهال نغز میوه خوب میتید به شما. وقتی شما میوه رو میشنونید و دیگر نگاهبین نمیکنید، بعد از نهال فروش شما از وای میشوید، از امرود میشوید یا که قهرتون میبیاد که نوده وای گلوسی وای یا که نهال وای سوز نبست. نه آخی نگاه کنید، اگر شما تیلویی نهال شنونید، اگر نگاهبین نکنید، اگر نمیبندد یا اینکه بندد کسلی میشود. اگر که آن خیلی نگاهبین کنید، آن خیلی بهترین درخت رو میگیرید. و من طرفدار اون که شما مهنت کنید در خانه هایتون همه نهال رو شنونید. من یک عادت من این نوک این سال یک تن دونه بسته بود. من نوکی که 2024 شنوندیم. من 25 یک دونه بسته بود، 26 من. این همه گلخونه است. ببینید سه برگه گلخونه است. انا این زردالویی که این سال من از روسیه آوردم تیرامو میپزد. اینو پیوند کردیم. انا هم دیاران عزیز این بود یک نواری از نشونامای نهال 2 ساله. دیدید. باید در پناه خدا باشد، خدا نگهبان شما باشد، مخلوق شما باشد، یک لایک کنید.